توجیکستان خیلی مستحکم شدگی با فکر من موقع 49 سال این بسیاری بد است با تاجیکستان. با فکر من همین 5 سالش با فکر من زیادی کرد. اینا ایسان لیکن برادری کلان و برادری خور باید نباشد. تاجیکستان армияи خودش دارد و با هر حال شهرنامه که با مدت 49 سال دور و دراز است لیکن میشود همین نمیشود که همین مثال شهرنامه را مهلت کمتر کنند. Русская дивизия, которая, если стабильность обеспечивает, какой бы там ни было здесь, это, политический там у нас настрой, бесплатно или не бесплатно, но сейчас новая жизнь, какой-то кругом бизнес, какая-то оплата должна быть. Дивизия 201 ба Тоҷикистон мисол ягон вай намеорад. ҷои бисёрро гирифтааст. ҷоёи онҳоро шаҳрванди Тоҷикистон тиян агар хеле ба фоида меорад ба Тоҷикистон. Мисол онҳо барои мо ягон фоида намеоранд. Бисёр шаҳрвандони мо ҳам дар Россия кор мекунанд. Агар мо инҳоро барорем, мумкин ягон зиддияте ба вуҷуд омаданаш мумкин аст. Аз ҳамин нуқтаи назар ман зидд нестам барои истодани онҳо. Агар пул битан хай бестан хубай. Агар пул кинатан хай воёд як гӯем нонхир зиёти мода чӣ дар кун. Ки агар тиши давлати бартибати дигар дар давлати дигар артиш худ ва лашкари худро зиёд мекунад, на хатари беяд сиёсиям дорад аз давраи масалан ба ҳабс гирифтани ҳамун ҷудочикои Русия ки онҷо гуфтанд ки агар ба мо лозим бошад мо масалан метавонем қудрати онро дорем ки масалан артиши моро дар 15-20 дақиқа гирем аз байн бибарем. Розӣ нестем шаҳрванди Тоҷикистон. Агар ки мисол бепул бошад, модати 49 сол маъмулот хеле зиёда. Чун агар мо ҳар кишваре ки масалан мебинем, масалан пойгои низомии Америка дар масалан маъно аст дар Киргизия солна хеле пули зиёд метавонад бора. Буданашам бад нест, лекин маблағ гузоштанаш шарт аст. Чунки як ҳам манфиат ва ё ба мешуд, ҳам манфиат мо ба мешуд.